ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шуморо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешраи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсия фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. дӯстон, хушхабар, мо ба шумо корти тинькоффро тавсия медиҳем ки беҳтарин корт аст ва ба Тоҷикистон дар тӯли як моҳ то 20 000 рубла бе комиссия пул равон карда метавонед. дӯстони азиз, шумо кортро заказ кунед, бе сумма аст, бесплатни ройгон мебошад ва дар дарунаш як симкарта ва як кошелек падарка дорад. ва агар касоне ки дӯстони азиз аз номи канали мо Насим Теҷи салом расонад, боз як дуга навошники беспроводной падарка дорад. дӯстони азиз, аз номи канали мо ҳатман салом расонад, туҳфа дорад. ин ҳами карта бо ҳамроҳи кошелек ва як наушники беспроводной мақсад ки туҳфа мекунад. дӯстон, дар ватсапашон муроҷиат кунед. аз номи канали мо Насим Теҷи ҳатман салом расонед. дӯстони азиз, як хонаи фурӯшӣ ҳаст ки дастфарӯшии хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, деҳаи Туто. деҳаи Туто 12 сотиқ замин, об ва свет ҳастай, документош 100%, 14 хона, як хонаш ремонт дорад, подвал дорад, подвали калони хушк дорад. дарахтҳои мевадиҳанда, гардиванош маҳкамай ва дарвоза часпондагиай. аловхона дорад, газхона дорад. дӯстони азиз, ҳама чиз дорад. мактаб ва масҷид дар наздикияш ҳастай, 300 метр ё 400 метр дуртар. нархи хонара дӯстони азиз 160 000 сомон мегӯяд, боз арзон мешавад. марҳамат, номерҳои 2406, номерҳои ватсапшон ва номерҳои 8324, номерҳои дастгир вавилон занг мезанед. маълумоти анықтари хонаҳо аз худашон дастрас кунед. дӯстони азиз, мегузарем ба якумин хонаи фурӯшии мо дар навори имрӯза. хонаи фурӯшии мо қарор дорад дар ноҳияи Данғара, деҳаи Шаҳбур, 4 дархона, 6 сотиқ замин. хонаро дӯстони азиз дидесен, мақсад 4 дархонаи бо калидораш дидесен. дар даруни хона даромадеса бо ремонтҳои замонавӣ дар ноҳияи Данғара, деҳаи Шаҳбур, дарвоза дорад. марҳамат дӯстони азиз, касоне ки дар ноҳияи Данғара, деҳаи Шаҳбур хона кофтеста бошед, нарша 260 000 сомон мекунад, боз арзон мешавад. касоне ки агар дӯстони азиз аз номи канали мо Насим Теҷи салом расонад, боз арзони хуб мекунад. марҳамат дӯстони азиз, бо ремонтҳои замонавӣ дар наздаш мактаб, масҷид ҳастай. хулоса дар даруни қишлоқай. дидесен, ина печка ҳам дорад, ҳамаш хубай. дӯстони азиз, нархаш 260 000 сомони, 6 сотиқ замин, 14 хона бо калидораш. марҳамат, касоне ки харидор амин бошад, дӯстони азиз, дар номерҳои 9137 ва номерҳои дигариш 8446. марҳамат, занг мезанед. маълумоти аниқтари хонаро аз худи соҳибаш дастрас кунед. дӯстони азиз, дуюмин эълони мо, хонаи фурӯшии мо қарор дорад дар ноҳияи Регар, қишлоқи Максимгор киш мегӯянд. дӯстони азиз, 3 дар хона бо сементблок бардоштагӣ, як дараш барои зиндагӣ кардан тайёрай. 12 сотиқ замин, дар наздаш свет ҳастай. мақсад свет проблема нестай, дар наздаш усталба ҳастай. дӯстони азиз, 12 сотиқ замин дар ноҳияи Регар, кӯчаи Максимгор ки нархша срошна. дӯстони азиз, мақсад дидесен, хона дар нами ҳолатай, нархша 100 000 сомон мегӯяд. боз агар харидор анин бошад, арзони хуб мешавад. бародаро, марҳамат, касоне ки харидор анин бошад, дӯстони азиз, дар номерҳои 3535 номерҳои дасти соҳибшанд ва номерҳои дасти Тоҷикистонаш 915 77 75 78.
خانه دوستان از دیده سه در خانه 12 سوتق زمین خانه را دستفروشی فروختن در کرای ناحیه ریگر کوچه مکسیم گورگ. مرحبا دوستان عزیز، در نامه های واتساپشون نویسید، معلومات اینترنتی خانه را از خود صحبت دسترس کنید و از نام کانال ما نصیر نتیجه دوستان حتما سلام رسانید. و دوستان کسانی که یگان چی برای فروختن یا اینکه رکلام کننده باشید ماشین یا اینکه خانه زمین کلته در واتساپ روان کنید، ان شاء الله که ما در ویدیو آینده حتما رکلامش میکنیم. دوستان عزیز، اسپانسرهای ما اکای صابر میباشد که تاکسی گرانیس هسته با ماشین‌های خوب و زمانوی از مسکو و مسکوفسکی облست گرفته با خواست الله با سرحد قزاقستان برده ان شاء الله داکومنت شما دوستان تخت کردن میگیرد میارد. مرحمت نمبرهای واتساپ مونگی زنگ بزنید، از نام کانال ما حتما سلام رسانید، ان شاء الله که با ماشین خوب زمانوی میگیرد میبرد میارد. دوستان با همتون راه سفید، خدا نگهبان. دوستان عزیز، میگذاریم با سومین خانه فروشی ما در نوار امروز. کسانی که در شهر جمع خانه کوفته حساب باشند مرحبا دوستان عزیز. خانه فروشی ما قرار دارد در شهر دوشنبه کوروان، در کوروان هفتم اختر. دوستان عزیز 7 اختر 5 سوتق زمین 7 در خانه 3 تا بانیا دارد با حاجت خانه‌اش نرخش 800,000 سومون میگه. دوستان عزیز در شهر دوشنبه در طرفهای کوروان در داخل خانه حاجت خانه دارد. در نزد خانه استоматология، کاردیولوگ، سوپرمارکت، نانوای خانه و بازارچه دارد. در نزد خانه موز دوستان عزیز دتا مسجد دارد. در نزدش مزاправка هم هسته، یکم گیمنازیا خانه و بازار کلان هم دارد. بازار کوروان 700 متر دور است از خانه. نرخ خانه را دوستان عزیز 800,000 سومون میگه، باز ارزان میشود. مرحمت در نامبرهای واتساپش در نامبرهای دستش زنگ بزنید، معلومات اینترنتی خانه را از خود صاحبش دسترس کنید. دوستان عزیز، خانه نوبتی ما قرار در شهر کولوب کوچه خوایدولویف مسجد علابردیش میگن 4 در خانه 3 سوتق زمین نرخش 275,000 سومانی میگه. کلیددار 9 متر دارد، حولیش بتونپوش میباشد، کوخونه حاجتخانه دارد و نه داخلی در داخل خانه است. آب دارد، گردش 4 طرفش محکم، دروازه دارد، پدوال هم دارد. خانه زمانوی در نظر مسجد، مغازین، مکتب همه نزدیکی ده هست. خانه دوستان عزیز صاحب خانه مثلا قید کرده که خانه ارنده هم داده میشود به اجاره. مرحمت کسانی که خرید انجام باشد نرخش 275,000 سومون میگه، باز سودای خوب میشود. در نمبرهای 46 36 نمبرهای واتساپش زنگ میزنید، معلومات اینترنتی خانه را از خودشان دسترس کنید. دوستان میگذاریم به پنجمین خانه فروشی ما در نوار امروزه. خانه فروشی ما قرار دارد در ناحیه دنغره در خانه 8 سوتق زمین است. نشد داکومنتاش همش قاعدویان. دیده سین خانه را مقصد خانه پسته دختگی 8 سوتق زمین نقش دستفروشی 60,000 سومون میگه. در خانه 8 سوتق زمین در ناحیه دنغره. دوستان از کسانی که خرید انجام باشد در 60,000 سومون سودای خوب دارد. نمبرهای واتساپش 903 032 0900. مرحمت زنگ میزنید، معلومات اینترنتی خانه را از خود صاحبش دسترس کنید. دوستان میگویم با ششمین خانه فروشی ما در نوار امروزه. خانه فروشی ما قرار دارد در ناحیه یوون دهه بشکبادش میگن. در خانه 8 سوتق زمین است. در دهه بشکباد حولی 8 سوتق داکومنتاش 100% آب خودنی هم دارد. در خانه حمام انجام خانه دارد، فوندامنت آشخانه و علاقخانه توالتش انداختگی است. خانه ها هم سویت هم هست، استالبات دارد برای سویت. نقش 145,000 سومون میگه، باز ارزان میشود. دوستان عزیز مرحمت کسانی که از ناحیه یوون خانه خر باشد در نمبرهای 7985 زنگ میزنید، معلومات اینترنتی خانه را از خودشان پرسان شوید. بچه‌ها از همتون خواهش لایک ها را فراموش نکنید و پادپیس بکنید، ان شاء الله که پشیمون نمیشین.
раҳмати калон барои дастгиритон. дӯстон, мегузарем ба ҳафтумин эълони имрӯза. Хонаи фурӯшии мо дар ноҳияи Данғара, ҷамоати деҳоди Корезш мегӯянд. Деҳаи рахшонзамини бошбулоқ 2 ҳуҷра дорад, 2 дархона, кладовка, ҳоҷатхона ва ҳаммом ҳам дорад. 12 сотиқ замин, об дар ҳавлӣ. Заминаш дӯстон 12 сотиқа, дарахтҳои мевадиҳанда ҳам дорад, барқ ҳастай, шароити зиндаги кана дорад. Дар наздикиаш масҷиди нав ҷойгир аст. Дар ноҳияи Данғара, ҷамоати Корез. Нарша 110 000 сомон мегӯяд. Дӯстони азиз, 2 дархона, 12 сотиқ замин. Марҳамат, касоне ки аз ноҳияи Данғара бошед, 12 сотиқ замина хулоса дар қишлоқи ҷойи хуб астанд. Дар наздикиаш масҷидам астанд. Дар номерҳои 77 32 занг бизанед дӯстон, маълумоти аниқтари хонаро аз худашон дастрас кунед. дӯстони азиз, хонаи навбатии мо қарор дорад дар ноҳияи Данғара, 4 дархона, 6 сотиқ замин ай. хонаи истиқоматӣ воқеъ дар самти қошзавод, ноҳияи Данғара ҷойгир аст. хона дорои тамоми шароитҳоро дорад. даромада зиндагӣ мекунед. Мактаб, медколлеҷ, бозор дар наздикиаш ҳастай. 20 дарахти мевадиҳанда ҳам дорад. нарша дӯстони азиз 380 000 сомон мегӯяд. хона бо замонавӣ, мақсад ремонтҳои замонавӣ. маълумоти бештар, марҳамат, касоне ки дар ноҳияи Данғара хонаи 6 сотиқа мақсад гирифтанӣ бошед, нархиш 380 000 сомонӣ. боз маълумоти бештар тариқи телефон. телефони барои тамос 905 99 99 03 занг бизанед, маълумоти аниқтари хонаро аз худашон дастрас кунед. шербачаҳо лайкҳоро фаромӯш накунед ва подписия кунед. навори ояндар мақсад банависед аз куҷо хонаҳои фурӯшта ба шумо пешкаш кунем. дӯстони азиз, нуҳумин хонаи фурӯшии мо қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, деҳаи Чашмасор, 5 дархона, 9 сотиқ заминай. нарша 420 000 сомон мегӯяд. дар наздаш мактаб ҳастай, дар бари хона. хулоса хона дӯстони азиз ба тамоми шароитош ҳастай. дегдонхона, алохона, туалет, баня, оғилхона, ҳама чиз бордоро дорад. дар наздикиаш масҷид ҳастай. нарша 420 000 сомон мегӯяд. оби нӯшокии тоза, мақсад ки барои хонара ҳастай, барои хӯрданӣ. ремонтҳои замонавӣ, хона ҷои беҳтарин ҳастай. дар ноҳияи Ёвон, деҳаи Чашмасор, 9 сотиқ заминай, 5 дар хонаи шербачо. марҳамат, занг бизанед дар номерҳо 4141. маълумоти аниқтари хонаро аз худи соҳибаш дастрас кунед. дӯстони азиз, даҳумин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастаи ки қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Амоншайх. сӯрошно хона фурӯхтан дар кор аст. 3 хонага калидор дорад, 3 та подвал дорад. хона 4 сотиқ заминай, заборош 4 тараф маҳкам, оби светам ҳастай. пешбиштар дар назди хона мактаб, магазин, масҷид, духтурхона ҳастай. дар шаҳри Ваҳдат, тарафи Амоншайх. бародора беҳуда занг назанед, соҳиби хона қайтгай. Ваҳдат, тарафи Ромитай. нарша 178 000 сомон мегӯяд. хона деэтажай, 3 дархона, 4 сотиқ замин дар шаҳри Ваҳдат, тарафҳои Ромитай. марҳамат, дӯстони азиз, касоне ки аз шаҳри Ваҳдат хонахар бошед, нархиш 178 000 сомонӣ. занг бизанед дар номерҳои 6126. маълумоти аниқтари хонаро аз худи соҳибаш дастрас кунед. дӯстони азиз, 11-умин хонаи фурӯшии мо дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Бистай, 6 сотиқ замина, 1 дар хона временка дохтагиай. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб. нарша шербачо 60 000 сомон мегӯяд. марҳамат, касоне ки аз шаҳри Ваҳдат хонахар бошед, заминаш 6 сотиқ замина, мақсад хитон бо хона карда метавонед. дар дуни қишлоқ хона дидесен хай мақсад дар чӣ ҳолатай. нархиш 60 000 сомонӣ, боз арзонӣ хуб мешавад. телефони барои тамос 105 04 45 45. занг бизанед бародро, маълумоти аниқтари хонаро аз худашон пурсида шавед. раҳмати калон шербачаҳо барои дастгиритон. худованди меҳрубон нигоҳбон бошад. дастгири шумо пешаймост.
то видеои ана хайр дар паноҳи аллоҳ бошед.